Ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун ва суҳбату мулоқот бо сокинону фаъолон ба ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон ташриф оварданд. Роҳбарияти вилоят ва сокинони ноҳия Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. Дар ҷамоати деҳоти Ҷонбахш сарвари давлат аз намоишфурӯши доимии гулу гиёҳҳои шифобахш ва маводи дороворие, ки аз онҳо омода карда мешавад, дидан намуданд. Сокинон ин гулу гиёҳҳои шифобахши аз лиҳози экологӣ тозаро аз кӯҳ ва талу теппаҳои ҳудуди ноҳия ҷамъоварӣ ва дар шароити хона бандубаст менамоянд. Дар ноҳия номгӯи зиёди гиёҳҳои шифобахш мавҷуд аст, ки дар натиҷаи коркард барои муолиҷаи бемориҳои зиёд истифода бурда мешаванд. Пешвои муаззами миллат ҳангоми шиносоӣ аз намоиши мазкур бо назардошти сайёҳӣ будани минтақа ба сокинон ҷиҳати истифодаи оқилонаи неъматҳои табиӣ ва ба ин роҳ боз ҳам беҳтару хубтар намудани сатҳу сифати зиндагии хеш дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. Дар ҳамин ҷо суҳбати самимии ғайричашмдошти сарироҳии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сокинони касбу кори гуногун доир гардид, ки ҷолиби диққат буд. Хуш омадӣ, бобоҷон, ба Ховалинги Хатлон. Сарвари давлат зимни ин суҳбати сарироҳӣ аз ҳолу аҳволи сокинони ҷамоати деҳоти Ҷонбахт пурсон шуда, онҳоро ба меҳнатдӯстӣ даъват намуданд ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани фарзандон ҳидоят карданд. Саломат бошед, хушбахт бошед. Бояд қайд кард, ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, духтарони зиёд аз деҳоти дурдасти мамлакат тариқи квотаҳои президентӣ ба донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат дохил шуда, соҳибмаълумот гаштаанд ва имрӯз дар самтҳои гуногун кору фаъолият менамоянд. Дар ҳамин ҷо як гурӯҳ духтарони деҳот ба Пешвои муаззами миллат ҷиҳати таваҷҷӯҳи хосаашон ба илмомӯзии духтарон, фароҳам овардани беҳтарин шароити аз бар намудани илму донишҳои замони муосир, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва дигар корҳои созандагиву ободонии беназир изҳори сипосу миннатдории бепоён намуданд. Дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ховалинг Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оромгоҳи ҳазрати Султон Увайси Қараниро зиёрат намуда, барои суботу оромии ватани азиз ва саодатмандию сарбаландии мардуми шарифи ватан дуою фотиҳаи нек карданд. Оромгоҳи ин шахсияти таърихии миллати тоҷик дар як мавзеи дилфиребу дорои табиати нотакрори ноҳияи Ховалинг ҷойгир буда, ҳамарӯза аз он ба ҳисоби миёна 400 то 500 нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ зиёрат мекунанд. Тавре таъкид гардид, ҳудуди мамнуъгоҳ бо таваҷҷӯҳ ба дастгирии президенти мамлакат дар солҳои соҳибистиқлолӣ ободу зебо гардонида шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ва шиносоӣ бо шароити мавҷуда дар ин макони таърихӣ ба масъулин ҷиҳати боз ҳам ободу зебо гардонидани атрофи оромгоҳ ва риояи суннату анъанаҳои хоси миллӣ ҳангоми ташрифу боздиди сайёҳону меҳмонон аз ин ҷо дастуру ҳидоятҳо доданд. Қайд кардан ба маврид аст, ки аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати қадршиносӣ ба таърихи пурғановати миллати тоҷик ва корнамоиҳои шахсиятҳои шинохтаи таърихӣ соли 2006 мақбараи ҳазрати Султон Увайси Қаранӣ бунёд карда шуд. 3 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи навбунёди Тутаки ноҳияи Ховалинг муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48-ро мавриди истифода қарор доданд. 3 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи навбунёди Тутаки ноҳияи Ховалинг муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48-ро мавриди истифода қарор доданд. Салом, эй Пешаво, марди худодод, бикардед аз сари нав кишвар обод. Ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсин ба он фарзона модар, ки туро зод. Иншооти мазкур бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 Ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мувофиқ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст. Бинои таълимӣ аз 11 синфхона ва 2 ҳуҷраи корӣ барои омӯзгорон иборат буда, барои 480 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. Масоҳати умумии бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 дар деҳоти Тутаки ноҳияи Ховалинг беш аз 2 гектарро дар бар мегирад. Худи бинои таълимии дуошона иборат аз синфхонаҳои биология, математика, физика, химия ва дигар иншооти ёрирасон дар масоҳати 1 гектару 27 замин бунёд гардидааст. Корҳои сохтмонӣ дар бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ моҳи феврали соли 2021 оғоз гардида, бо ҷалби беш аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо сатҳи баланд ба анҷом расонида шудааст. Мо имрӯз хеле хурсанд ҳастем, ки дар чунин мактаби зебову замонавӣ таҳсил мекунем. Мо миннатдории худро ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва ваъда медиҳем, ки дар оянда бо баҳои хубу аъло таҳсил намоем. Ман соли гузашта дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок карда, сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. Ман ваъда медиҳам, ки дар оянда бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда, дониши худро сайқал медиҳам. Фарзандони сокинони маҳаллаи навбунёди Тутак қаблан барои донишомӯзӣ масофаи беш аз 3 километрро тай намуда, ба деҳаҳои атроф мерафтанд. Бо назардошти ин масъала, бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва саҳми шахсони ватандӯст дар як муддати кӯтоҳ муассисаи наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд, ки мушкилот дар ин самт ба пуррагӣ ҳал гардид. Имрӯз боиси ифтихору сарфарозист, ки муҳтарам ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаи мо ташриф оварда, бинои наву замонавиро ифтитоҳ намуданд. Имрӯз мо хонандагон аз он хушбахтем, ки дар чунин муассисаи зебову навбунёд, ки бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё аст, таҳсил менамоем. Фарзандони сокинони маҳаллаи навбунёд донишҳои муосирро дар синфхонаҳои кушоду барҳавои муҷаҳҳаз бо аёниятҳои таълимӣ аз худ мекунанд. Дар муассисаи тозабунёд 28 омӯзгори бо таҷрибаи соҳавӣ ба хонандагон дарс мегӯянд. Ман Сатторова Момагул, хатмкардаи Донишгоҳи давлатии шаҳри Қурғонтепа бо номи Носири Хусрав мебошам. Бо ташаббуси шумо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, тибқи квотаи президентӣ дохил шуда, 7 сол мешавад, ки дар ноҳияи Ховалинг ҳамчун омӯзгори фанни биология кор ва фаъолият карда. Хоб шудааст. Савод чи аст? Хоб шудааст, ҷаноби. Оиладор, соҳиби Оиладор ҳастам, фарзанд? Соҳиби 2 фарзанд. Фаҳмидед, духтарон? Яъне хондан пеши роҳи ягон чи дар вай намеёбад. Ҳама вобаста ба тарбия. Хоб шудааст, ҷаноби. Ва одобу ахлоқи ҳар як фард худаш. Хоб. Намуна ина муаллима. Хондан, тамом кардан, диплом гирифтан, маълумоти олӣ, касб, омадан 7 сол боз кор карда инсонам. Ҳам зиндагӣ, ҳам соҳиби фарзанд, соҳиби оила, хонаи обод. Раванди таълим дар мактаб бо 3 забон, аз ҷумла русӣ ва англисӣ, ба роҳ монда шудааст. Мо хонандагон миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат мерасонем, ки ба мо як муассисаи зебову барҳаворо бо тамоми шароитҳои муосир ҳадя намуданд. Ватани маҳбубамон Тоҷикистони азиз ба мутахассисони соҳаҳои техникаву технология ва фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ниёз дорад. Бисёр ба маврид ва хуб аст, ки Пешвои муаззами миллат солҳои 2020-2040-ро бистсолаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон намуданд. Ҷавобан ба ин ғамхориҳои шумо ваъда медиҳем, ки насли навраси босаводу мутахассисони соҳаҳои илми табиатшиносӣ ба воя мерасем ва худро воқеан давомдиҳандагони ҳадафҳои олии кишвар пиндошта, мактаби бузурги ватандӯстии шумо, Пешвои муаззамро сабақи бузурги зиндагӣ интихоб намуда, қарзи пурифтихори фарзандии худро сарбаландона адо менамоем. Ва муаррифгари ватани азизамон ба ҷаҳониён мегардем. Дар назди муассисаи нави таълимӣ ду майдончаи бозии футбол, волейбол сохта шуда, дигар шароити ҷалби хонандагон ба намудҳои гуногуни варзиш муҳайё мебошад. Дар фасли зимистон синфхонаҳои муассиса бо дастгоҳи махсуси тариқи сӯзишворӣ фаъолияткунанда гарм карда мешавад. Сарвари давлат бо хонандагони ин даргоҳи маърифат суҳбати озоду самимӣ анҷом дода, иброз доштанд, ки роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат дар солҳои соҳибистиқлолӣ баҳри фароҳам овардани шароити мусоиди донишомӯзӣ барои насли ояндасози миллат тадбирҳои муассирро амалӣ намуда, дар ин самт дастовардҳои назаррас ба миён омадааст. Дар ҳамин ҷо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба лоиҳаи боз як бинои нави иловагии дуошонаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 шинос гардиданд. Бинои нави иншооти соҳаи маориф дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат дар масоҳати 1 гектару 27 садяк замин сохта мешавад. Бинои бунёдшаванда дуошона буда, барои 1500 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. Тибқи лоиҳа, оянда дар он 12 синфхона, маҷлисгоҳ бо 200 ҷойи нишаст, толорҳои варзишӣ, китобхона ва ошхона барои 60 нафар сохта мешавад. Ҳангоми шиносоӣ бо лоиҳаи бинои нави муассисаи мазкур Пешвои муаззами миллат ба масъулин ҷиҳати анҷоми босифати корҳои бунёдӣ ва фароҳам овардани беҳтарин шароити донишомӯзӣ ба насли ояндасози миллат дастуру маслиҳатҳои мушаххас дода, таъкид намуданд, ки насли наврас бояд аз имкониятҳои фароҳамгардида самаранок истифода баранд, донишҳои муосирро аз худ намоянд ва барои пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда гузоранд. 3 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ховалинг ба фаъолияти коргоҳи коркард ва бандубасти асал оғози расмӣ бахшиданд. Самти асосии фаъолияти коргоҳи нав ба истеҳсол, ҷамъоварии асали табиии кӯҳӣ аз шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб, коркарду бандубасти асали аз лиҳози экологӣ тоза ва содироти он ба хориҷи кишвар нигаронида шудааст. Коргоҳ дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонии босуръати кишвар аз ҷониби роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Оби Ховалинг Файзалии Рустам бунёд гардидааст. Асали табиӣ барои коркард ва бандубаст ба коргоҳ аз занбурҳои ҷамъият ва занбурпарварони минтақа дастрас карда мешавад. Коргоҳи муосир имкон дорад, ки дар як шабонарӯз 6 ва дар як моҳ 180 тонна асали табииро коркард ва бо сифати баланд бандубаст намояд. Хатти истеҳсолии коргоҳ аз гарм кардани асал аз 30 то 35 дараҷа оғоз гардида, аз тоза кардани он аз мум ва дигар олудагиҳо то бандубасти маҳсулоти тоза дар зарфҳои алоҳида тавассути дастгоҳҳои муосир дар ҳашт марҳила мавриди коркард қарор мегирад. Ҳамзамон тавассути дастгоҳҳои коргоҳ раванди хушккунии асал ва пастеризатсияи он амалӣ гардида, шахшавии асал аз байн бурда мешавад, ки он бо сифати баланд бандубаст мешавад. Баъди ифтитоҳи коргоҳи нав ва шиносоӣ бо раванди коркард ва бандубасти асал дар шакли муосир, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо аз намоиши маҳсулоти истеҳсолии он, дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ, хоҷагии ҷангал ва саноатчиёни ноҳияи Ховалинг боздид карданд. Дар намоиш намудҳои гуногуни асали истеҳсолии коргоҳи навтаъсис дар 14 нав зарфҳои шишагӣ ва чӯбин аз дарахти шоҳбулот, маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла меваю сабзавот, полезиҳо, навъҳои гуногуни картошка, ғалладонагиҳо ва маҳсулоти коргоҳу корхонаҳои саноатии ноҳия ба маъраз гузошта шуд. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Оби Ховалинг феълан дар ихтиёри худ 400 оила занбури асал дорад ва бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани коргоҳи муосири коркард ва бандубасти асал масъулон нақша доранд, ки оилаҳои занбурро ба 1000 адад расонанд. Дар як гӯшаи дигари намоишгоҳ ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон техникаву дигар қисматҳои эҳтиётии соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла 100 трактор ва 50 қисми эҳтиётии соҳаи кишоварзӣ муаррифӣ карда шуд. Бино ба маълумот, феълан дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Ховалинг 237 трактор мавҷуд буда, ҳамасола дар мавсими кишту кор аз онҳо самаранок истифода мегардад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо дастовардҳои хоҷагидорону кишоварзон ва саноатчиён ба масъулон бо дар назардошти авзои кунунии ҷомеаи ҷаҳон ҷиҳати истифодаи боз ҳам мақсаднок аз имконоти фарохи ноҳияи Ховалинг дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ, таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва боло бардоштани иқтидори содиротии мамлакат дастуру супоришҳои мушаххас доданд. 1 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ховалинг бинои нави маъмурии ҷамоати деҳоти ба номи Ғаффор Мирзоро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти нав дар доираи нақшачорабиниҳо ба хотири истиқболи сазовор аз 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. Корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2018 оғоз гардида, бо ҷалби мутахассисони кооперативи истеҳсолии Нигини Сулаймон дар асоси талаботи муосир бо сифати баланд ба анҷом расонда шудаанд. Дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар бинои хуштарҳи маъмурӣ 12 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори муваққатӣ ва маоши хуб таъмин буданд. Бинои нави маъмурии ҷамоати деҳот аз 2 ошёна иборат буда, дар масоҳати 1600 метр мураббаъ қомат афрохтааст ва замини зери иншоот 300 метри мураббаъро дар бар мегирад. Бинои мазкур дорои 11 ҳуҷраи корӣ буда, дар он барои кормандони ҷамоат тамоми шароити кору фаъолият ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ беш аз 9750 нафараи ин деҳот муҳайё гардидааст. Деҳоти Ғаффор Мирзо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанда ва бунёдкоронаи давлату ҳукумати мамлакат ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 8 иншооти дорои таъиноти гуногун бо таъсиси 120 ҷойи нави корӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. 3 октябр дар маркази ноҳияи Ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои замонавии чойхонаи Чилчаноро ба истифода доданд. Иншоот дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълони солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Исмоил Садиров бо риояи унсурҳои хоси санъати меъмории миллӣ бо тарҳи муосир сохта шудааст. صنف چند میخونی؟ صنف 5. تو؟ هر دو؟ چی میشه آینده؟ آینده ما ملیسا. ملیسا؟ شما چی؟ آینده دکتر. دکتر؟ برای چیکار خواندن کن؟ خواندن در خواندن در کن. آسان آسان آسان. آفرین. او خاله فاطمه را گوش کردی؟ بله. بله. روی سفید دانایی رفت 12. 12. دیدی 65 در رفت است با در آزمون اشتراک میکنن. ما جوانان نمیخواهیم مثل خاله فاطمه از دانا میشن. ها؟ بله. بله سلام علیکم. ما خاله فاطمه را در تلویزیون دیدیم و با جناب عالی محترم امامعلی رحمان گپ زد و به جناب عالی گفت که من در فروغ صبح دانایی اشتراک کرده ایستاده‌ام. بعد جناب عالی گفت که ما شما را به جمهوریه میبریم. خاله فاطمه را ما دیدیم، این خیلی هوشیاری و دانایی آن را ما دیدم و من هم به مثل همان هوشیاری کردم. Чойхонаи Чилчанор аз ду ошёна ва таҳхона иборат мебошад ва корҳои сохтмониро дар он 60 нафар мутахассиси маҳаллӣ дар муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд ба анҷом расонидаанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо шароити хизматрасонӣ ба мизоҷон дар чойхонаи Чилчанор дар ҳамин ҷо бо 30 нафар ятими кул аз ноҳияҳои Ховалинг ва Балҷувон, ки бо амри тақдир аз падару модар маҳрум мондаанд, мулоқоту суҳбати самимӣ анҷом дода, ба онҳо тӯҳфаҳо, аз ҷумла сару либос ва шириниҳо тақдим намуданд. Президенти мамлакат ҳамаи онҳоро ба ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда, оид ба дастгириҳои доимии ҳукумати мамлакат нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа ёдовар шуданд. Таъкид гардид, ки давлату ҳукумати мамлакат масъалаи беҳтар намудани шарту шароит ва имконоти таҳсилу зиндагии чунин ашхосро зери таваҷҷӯҳи доимӣ қарор додааст ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи ҳар як сафари кории худ ба шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ятимон мулоқот анҷом дода, аз ҳолу аҳволи онҳо аз наздик бохабар мегарданд. Таъкид гардид, ки имрӯз танҳо дар ноҳияи Ховалинг 647 нафар ятим, аз ҷумла 13 ятими кул, умр ба сар мебарад, ки зери таваҷҷӯҳу ғамхориҳои бевоситаи сарвари ятимпарвари мамлакат қарор доранд. Кӯдакон аз ноҳияҳои Ховалинг ва Балҷувон ба пешвои ғамхори миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, ваъда доданд, ки илмҳои муосирро меомӯзанд ва ҳамчун донишманд ба воя расида, бо эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ дар рушду пешрафти Тоҷикистони ободу соҳибистиқлол саҳми шоистаи худро мегузоранд. 3 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ховалинг аз боғи мевадиҳандаи хоҷагии деҳқонии Парвизте боздид намуда, бо фаъолияти боғпарварон, сабзишу нашъунамои боғи мазкур, ҷамъоварии себ ва намунаи маҳсули дастранҷи кишоварзон шинос гардиданд. Боғи мевадиҳандаи хоҷагии деҳқонии Парвизте дар доираи татбиқи барномаҳои давлатии соҳавӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Тоҷиддин Тешаев бо ҳамроҳии оилааш Салимамо Саидова бунёд карда шудааст ва ҳосили он асосан барои содирот пешбинӣ гардидааст. Боғи мазкур 10 сол қабл бунёд гардида, дар он ниҳолҳое ба шароиту иқлими ин минтақаи кӯҳдоман тобовар аз қабили себи сурхи амрикоӣ Голден ва сабзранги Самаренко, се намуд нок ва нашпотӣ, олуча, инчунин хуҷ шинонида шудааст. Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон ва боғпарварон маслиҳат доданд, ки бо мақсади боло бурдани иқтидори содиротӣ майдони боғи мазкурро боз ҳам васеъ намоянд. Дар назардошти хусусияти хуби биологиву истеҳсолӣ ва саривақт анҷом додани корҳои агротехникӣ дар ин мавзеъ барои таъмини рушди соҳа, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ дар майдони 1,4 гектар боғи мевадиҳанда бунёд карда шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки боғи мевадиҳанда дар асоси тавсияи олимону мутахассисони соҳа ташкил гардида, дар баробари себ то имрӯз 200 килограмм олуча ва 100 килограмм хуҷ ҷамъоварӣ карда шудааст. Ба андешаи хоҷагидорон, имсол ҳосилнокии себ хуб буда, дар назар аст, ки аз ҳар як ниҳоли себ 80 то 100 килограмм мева ба даст оварда шавад. Анҷом додани корҳои саривақтии агротехникӣ ба сабзишу ҳосилбандии ниҳолҳо мусоидат намуда, солҳои наздик ҳосилнокӣ аз ҳар як ниҳоли себ ба 100-120 килограммӣ расонида мешавад. 3 октябр дар ноҳияи Ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Оби Ховалингро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхонаи нав дар заминаи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонии босуръати мамлакат ва истиқболи сазовор аз 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои парвариши мурғи марҷон пешбинӣ гардида, дар он 5000 сар мурғ парвариш карда мешавад. Дар оянда корхонаи мазкур имконият дорад, ки вобаста ба истеҳсоли тухми нави мурғи марҷон саршумори паррандаро зиёд намуда, ҳамчун гӯшти серғизо ба фурӯш барорад. Тибқи баҳогузории мутахассисони соҳа, чунин навъи парранда, ки барои парваришу нигоҳубин интихоб гардидааст, сермаҳсул буда, барои дастрасии аҳолӣ ба гӯшти серғизою парҳезӣ мусоидат хоҳад кард. Корхонаи паррандапарварӣ дар ноҳияи Ховалинг нахустин буда, оянда бо истифода аз имконоти мавҷуда дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонии босуръати кишвар, фермаҳои нави паррандапарварӣ бунёд карда мешавад. Дар корхона технологияи муосири чинӣ насб гардида, таъмини хӯроки парранда, обу дон ва ҷамъоварии тухм низ ба таври автоматӣ сурат мегирад. Барои таъмини ҳарорати мӯътадили дохили фермаҳо дар асоси меъёрҳои зарурӣ дастгоҳҳои муосир насб гардидааст, ки ин барои беталаф нигоҳ доштани чунин навъи мурғ мусоидат хоҳад кард. Хӯроки парранда низ аз корхонаҳои ватанӣ дастрас мешавад, ки ин омил ба паст кардани арзиши аслии маҳсулот боис мегардад. Корхонаи паррандапарварии мурғи марҷон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Раҳимзода Фарҳод Рамазон бунёд ва он дар асоси технологияи муосир фаъолият хоҳад кард. Корхонаи мазкур дар масоҳати 4 гектар замин ҷойгир шуда, аз панҷ фермаи парвариши парранда иборат аст, ки қитъаи зери сохтмон 6314 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Инчунин барои чарогоҳи чунин навъи парранда ва ҷамъоварӣ намудани хошок ба монанди юнучқа, ҷуворимакка ва дигар намуди ғалладонагиҳо 100 гектар замин дар ихтиёри корхонаи мазкур вогузор карда шудааст. Дар фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оби Ховалинг инчунин парвариши чӯҷаҳои зоти маҳаллӣ, ки танҳо барои истеҳсоли гӯшти парҳезӣ мебошад, ба роҳ монда шудааст. Айни замон дар корхонаи нав 120 сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида, маҳсулоти ниҳоии он дар навбати аввал ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба харидорон пешниҳод карда мешавад. 3 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар деҳоти Лоҳутии ноҳияи Ховалинг амфитеатрро, ки барои 2000 ҷойи нишаст пешбинӣ шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти мазкур дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Раҳимзода Фарҳод дар масоҳати 2440 метри мураббаъ бунёд карда шудааст. Амфитеатр бо тарҳ ва намои зебову муосир қомат афрохта, барои гузаронидани чорабиниҳои фарҳангӣ дар деҳоти Лоҳутӣ, ки аз маркази ноҳия дар масофаи 10 километр ҷойгир аст, имкони мусоидро фароҳам меорад. Иншоот дорои ҳуҷраҳои зарурӣ барои ҳунармандон, майдони марказӣ, саҳнаи намоиш, ҷойи нишасти тамошобинон ва макони болопӯшида мебошад. Дар рафти корҳои сохтмонии амфитеатр, ки моҳи апрели соли 2021 оғоз гардида буд, 12 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гашта, пас аз ифтитоҳ барои се нафари дигар низ ҷойи кори доимӣ фароҳам шуд. Атрофи амфитеатри навбунёд бо гулу буттаҳои мавсимӣ ва ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ободу зебо гардонида шудааст. Зимни ифтитоҳи иншоот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ифтитоҳи амфитеатрро дар доираи ҷашни миллӣ, 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон туҳфаи арзанда ба сокинони деҳоти Лоҳутӣ арзёбӣ карданд.